салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯз камакак дар бораи распродажа маълумот метиҳам. Бозори Корвон, тарафи Пожарка, якум дарвоза, охирон ряд, 64 контейнер. Инам ино 20 сомонӣ шудай бинед. Мана инам туфличакои кӯдакона 20 сомон. Мана инҷа чанд намудастай. Марҳамат. Инчунин инҷа да кросовкаи фасон ина бинен 30 сомонӣ. Мана ин музошама нигоҳ кунед, ина угачиёи фасон ина ино ҳамаш 30 сомон. Мана хоҳишмандо метавонанд биёен аз пеш бинен. Мана аҷоибот хушрӯ. Тамошобинам, ҳозир дар байни мардуми мо як ширкати кореец ки беҳад маъмулу машҳур шудагай, на танҳо аз ҳисоби маоштӣ, на танҳо аз ҳисоби коргар қабул кардан, балки аз ҳисоби анами продуксияҳои оригиналаш. Беҳад маҳсулотое ки дора кореецкай, ҳамаш сертификати халал доранд, ҳамаш хубай. бовар кунед, сифаташон олияй. Духтаракои мо ҳозир бисёр кор кардасиян, инами маошошона нигоҳ кунед, ҳар 2 ҳафта маош мегиранд. Касе ки кор кардан мехоҳа, марҳамат, нависен. Шумо да фақат як телефон дар кораи тамом духтаро. Дар уҷа дар кор нест ки шумо хондагӣ бошед, дар кор нест ки шумо маълумоти олӣ дошта бошед, синни солтон муҳим нестай. ҳатто ситораҳо ҳозир аз ани маҳсулотҳои атомӣ харидорӣ карда истодаанд. духтарако, касе да кор дар корай, касе да ки мисол маҳсулоти оригинал дар корай, ҳамин хоҳара ки мада нависед и кор мекуна, аллакай маош гирифтестай. нигоҳ кунед чӣ қадр чизои зур доранд ва нами видеоро гӯш кунед, мефаҳмед ки чӣ доранд. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. Кросовкиёшона бинен. Инаи кросовкиёям ҳама хеле 30 сомон. Иҷада чанд намуд ҳастай. Мана ина инош бодигархи моделако. Бисёрай бои пеш биён духтаро хутон бинен. Мана ёра бинен пачкада. Чиқа хушруча. И бо гирон меша. Қафош 30 сомон духтаро ино кадо меша мегирен. Мана баъд инчунин духтарако ана ин намуд музачаҳо доранд. Ина ози мода, ина марҳамат. майдош 75 сомон буда, инаи размерои калон 80 сомон. мана бинен чиқа хушрӯ. иҷада дигар хел пояфзолоям ҳастай. бо омадед духтаро мебинен. И тараф чандай? И тараф. И тараф. И тараф офтобия. хулас и тарафаш нархи офтобия духтаро. касе ки барои савдо мехоҳа, марҳамат, биёин ҳастай. ина иноям ҳастанд барои мактаб. мана як бори дигар такрор мекунем. бозори Корвон, тарафи Пожарка, охирон ряд, якум дарвоза, охирон ряд, 64 контейнер. анами хел распродажаҳои 20 сомона ва 30 сомонаи беҳад фасон. салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. тамошобинони азиз, бисёр вақт лавдоманӣ мепурсед. марҳамат, инами хел лавдоманиҳои фасон омадагиай, арзон шудагиай, 400 сомон як либосаш. иҷада бисёрай пеш ино 450 будан, ҳозир 400 сомонӣ. чанд ранг дора. мана хушрӯ бакан. аз ҳар гул чанд ранга ёзима ягонташа мекушам бо бинен. ино фақат доставка мешаванд. ира бинед, ина гили новинкашай бо. касе да доставка дар корай, марҳамат, нависен, мо доставка мекунем. беҳад хушрӯ. чанд та гул ёша бинем бо. аҷоиботай. ҳамаш материалошон комбахтияй. марҳамат. ира бинед.
аз ҳар як гулш чандрангияй мана инаи сирхш бу тамоман фасонай 400 сомон як либос шай инаи сирх бу дигар хел гилай дидин инаш бу дигар гилай ҳамаш хулас хушруван ина ино новинка бо то ҳол ина буд игил ҳозир бори навда омадай капкабути хушрувай дар навор камакак вайш рангш сафедча омадестай лекин капкабути хушрувай мана то қисми болора анам хел вишивка дора мана вишивкаша бинед материалош беҳад материалои нағзан ино фақат даставка дорам бори дигар такрор мекунам духтаро авайда каседа дар кор бошад марҳамат игил бо инаи рангшам будай мана инаи ранг баъд ана игила бисёр мехаранд хоҳишмандо аз игил ина сиёба сирх ҳастай инаи сериба ҳаст инчунин ана ин гил аста яма мияя ай ҳамин сиёҳа и сабзиш сабзи талхабаргиш то болора ҳамхе вишивка дора аз якчак шуда нишон метем духтаро ина марҳамат намхел то қисми болора вишивка дора хулас ҳамашон кушрувай духтарако кадомиш ки шумода маъқул мешава ина марҳамат аз рӯи ҳамин навор скриншот кунен манда партоен иглам фасонай рангша бинед манаи сирхам хушрувай нағз мехаранша шумо скриншот карда партоен ма шумода даставкара фаҳмонам ина баъд зардам ози бисёр нағз мегиранд зардам ҳастай ам кабутам ябор нишон метен анаи кабута бинед ваи кушодагиша шакли кушодагиша духтаро ина боло вишивка қисми поён амхе вишивкаи лавдоманӣ хулас кадомиша ки мегирен духтарако марҳамат нависен мо шумода равон кунем мана